ва гуфтаниам ки ҳар намуд гапҳоро аз пеши хитон паҳн накунен. Иншааллоҳ хитон медонен ки мо якмин шида ба маълумоти ҳаматон мерасонем. Аз ана ҳамун рӯзу моҳ ҳисоб карда ҳар моҳ пули патент супоридан мегирӣ. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Тамошобинони азиз, дар як мавзӯи бениҳоят муҳим суҳбат мекунем. Видеоро то охирша тамошо кунед. Чӣ хеле ки бисёри шумо савол медодем ки оё аз сабаби безеб будани вазъияти Русия ростае ки границаҳо маҳкам мешаванд ё ин ки не, дар ҳамин мавзӯъҳо информатсиятон метиҳем. Бародарони азизу меҳрубони ма, мисли ҳар вақта аввалан оиди конкурси 99 рублае ки дар канали ма рафтесай камтарак гап мезанам. Нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардесен, агар якдонаи ё дудонаи билет бихарен, билетҳои ма полни тамом мешавад. 2600 донаи дига билет мондагие. Нархи билет 99 рубл. Номерои WhatsApp ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои WhatsApp картаи Сбербанк ҳастай. Карта ба номи Мунис Хуршедович мебурояд. Сумтона партоен ва чектона дар ҳамин WhatsApp рӯӣ кунен. Бародарое ки тамошо кардесен, я ҳаракат кунен, дастгирӣ кунен, бидроен ҳозир билет бихарен. И конкурси 99 рублаи мо ҳамагӣ 40 дона приз дора ва 10,000 билет дора ва 2 нафаре ки аз ҳамада билети бисёр мехара роҳхат ба Дубай тӯҳфааш мекунем. Хоб, тамошобинони азиз, мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. Айни ҳол дар Федератсияи Русия аз сабабе ки вазъият безеб шидестай, дили муҳоҷирон бисёртар дар хавотир мебошад. Бародарони азизу меҳрубон, апаҳо, хоҳаро, шумо тарси ҳароса аввалан аз дили хитон дур кунен ва гуфтаниам ки ҳар намуд гапҳоро аз пеши хитон паҳн накунен. Оиди баста шудани границаҳо ягон қарор аз ҷониби ҳукумати Русия баромадагӣ нестай. Мисли пештара шаҳрвандо ба граница сафар карда рафта омадестиянд ва гуфта мешавад ки танҳо дар Федератсияи Русия айни ҳол нархи билетҳо боло рафтагиай. Мисол мегирем, агар нафарҳое ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия сафар мекунанд, нархи билет арзон мебошад, вале нафарҳое ки аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар мекунанд, нархи чипта қимат мебошад. Ин ҳами қадар разница ва ин ҳами қадар навигарӣ шидагиай оиди рейсҳо ва оиди ба граница сафар кардан. Ба ҳамин хотир ма гуфтаниам ки ҳар гуна овозаҳоро паҳн накунен. Ҳар чизе ки ба муҳоҷирон тааллуқ дора, ҳар ахбороти наве ки мешава, иншааллоҳ хитон медонен ки мо якмин шида ба маълумоти ҳаматон мерасонем. Тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонам. доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар. Инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард. доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. Як кас нависонда: ассалому алайкум, ба саволи ман ҷавоб диҳед. Пешакӣ раҳмат. Ман оиладор шудам дар Россия. Аз сабаби прописка надоштанам ЗАГС накардем ва соҳиби фарзанд шудем. Оилаам заншавандаам, гражданини РФ. Ман метавонам дар Тоҷикистон фарзандамро ба номи худам кунам бе ЗАГС. бале, дар ҳолате ки мисол шумо фарзанддор мешавед, чӣ дар Русия бошад, чӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, дар ҳолате ки шумо метриска гирифтанӣ меред, дар ҳамиҷа ҳуқуқи падарии худтонро муайян мекунед бо тариқи ариза нависан. Тамом. Шерпалангов нависонда: ассалому алайкум, ака, ман нав Россия омадам, 3 моҳа прописка кардам, патент супоридам. Вақти получения патент ман метавонам 1 моҳа супорам пули патента ё ки 3 моҳа месупорам. Дар ҳолате ки ты рӯзу моҳе ки патента мегирӣ, аз ана ҳамун рӯзу моҳ ҳисоб карда ҳар моҳ пули патент супоридан мегирӣ. Зафар нависонда: ассалому алайкум, ака, ҷавононе ки ба хизмат ҳастанд, агар ба Русия сафар кунанд, аз аэропорт мегардонанд? Раҳмат пеш аз ҷавоб. Айни ҳол даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ даъваткуниш буд шидагиай ва ягон намуд ҷавонора аз аэропорт намегардонанд ва ягон намуд дар аэропорт ҳам аблава нестай. Судайс нависонда: ассалому алайкум, ака, агар суд кунанд, 13 рӯз срок диҳанд, жалоб нависӣ, ягон чӣ намешавад? Пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки дар Федератсияи Русия дар назар дошта бошӣ, вақте ки бо тариқи ҳалномаи суд шуморо выдворения мекунанд, 15 шабона рӯз муҳлатон метиҳанд ки шумо аз Россия берун бубуред ва шумо дар муддати ҳамин 15 шабона рӯз ҳақ доред ки аз болои ҳамун қарори суд ба мақомотҳои болоиш ариза бинависонед. Агар дар ҳолате ки ариза нависондед, то ба расӣ шидани аризатона метавонед ки дар Россия боқӣ бимонед. Як каси дигар нависонда: ман фақат видеоҳои шуморо тамошо мекунам. Бисёр хабарҳое ки намедонам
мефаҳмам. Раҳмати Худо ба шумо. Ҳамаи шумодам ҳазор раҳмати калон ки тамошо мекунед ва моро дастгирӣ мекунед. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум, акаи Сорбон бачаи 18 сола нашида бошад. Ба Россия омада метавона патент кунад, документ карда метавона пешакӣ раҳмат. Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ додани патента аз 18 солагӣ муқаррар кардагие. Бале, 18 сола нашида бошад ба Россия сафар карда метавона, лекин патент гирифтан наметавона. Баротов нависонда, чӣ суханҳои гап мезанӣ, ман давно шунавидам. Худ дигар кор надори, телефона гирифта гапҳои росту дурӯғро гуфта мегардӣ. Баъзе мардуми бесаводи мохта гӯш карда мегарданд. Бо аз ҳамин суханҳот, аз ҳамин нависондагиҳот бармеояд ки дар як нависондагӣ 10та хато кардагии худат, як бесаводи дигар хити агар ихе бигирем ба суханҳои худат. Як каси дигар нависонда, акаи Сорбон билет 50,000 шидай меган. Ростсай брат? Не, 50,000 шидагӣ нестай, вале аз 20,000 рубл болое. Айни ҳол аз Федератсияи Русия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. Як каси дигар нависонда, ассалому алайкум, акаи Сорбон созен хубен, як савол дорам. Ҳамин ростсай раҳо махкам мешавад меган. Дар ин мавзӯъ аллакай мо видеода дар аввалаш ҳамаша фаҳмондем, ҳамин қадар информатсия буд гуфтем то. Боз як каси дигар нависонда, ассалому алайкум, ака ман гости омадам Россия. Ман аисм брам мара депорт намекунанд. Не, та дар ҳолате ки гости рафтагӣ тоқа регистратсият бояд бошад, тамом. Депорт намешавӣ, бародари азиз. Муҳаммад нависонда, ассалому алайкум, акаи Сорбон, ака чанд бораи савол метавон ҷавоб нагирифтам. Депорт кардагиама, тӯли 1 сол мешавад, дар ҳамин Москваям. Чӣ тавр ман Тоҷикистон равам? Билет мегирӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон меоӣ, лекин имкон ҳастае ки дар аэропорт ҳамун муҳлати депорти тира боз ҳам зиёдтар кунанд. Як каси дигар нависонда, ассалому алайкум, ака мегуфти финали конкурс кай баргузор мешавад? Худо розӣ бошад, баъди ин финала баргузор мекунем, рӯзи ҳамаша ба шумо мегем. Шумо танҳо дастгирӣ кунед, бидроен билет бихарен, тамом. Ин ҳамин қадар кор кунед. Як каси дигар нависонда, ака гаптон надорам, ҳамавақт дар хизмати мардумем. кӯшиш мекунем ки доим камтара кам боша манфиати мо ба нафарое ки моро тамошо мекунанд бирасад. Як каси дигар нависонда, ассалому алайкум, ака мо дар оила 4 бародар ҳастем. Бародари калониам 2001 мебошад. Онро сардори оила кунем, хизмат мебаранд ё ин ки не. Нафарера ки сардори оила ба қайд бигиранд, агар аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешавад. Бародарони азизу меҳрубон, видеоро ҷамъбаст мекунем то наворҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. RenderForce.com